салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Zeklon Media. Дӯстони азиз, пеш аз сар кардани видео ба канал обуна шудан ва лайк ва пахш карданро аз ёд набароед. мо бошем имрӯз дар бораи яке аз миллионерҳои рӯи дунё бо шумо ҳарф мезанем. дар як мошинек мо сар мекунем. дар ҳақиқат меҳнатдӯстоне ҳастанд ки аз аввал шурӯъ карда то харидани самолёт ва рафтан ба марз кӯшиш намуданд. мо мехоҳем аз гаҳ ба поён фароем. дар ҷойи даҳум Ҷейм Волтон ҳастад ки 7 июни соли 1948 ба дунё омадааст. ширкати бонуҳози Walmart аз ин миллионер мебошад. Ҷеймс Волтон миллиардери амрикоӣ бисёр сайру кӯшиш ба харҷ додааст ки то ин ки ширкати худро ба нуфуз гардонад, ниҳоят ба мақсади худ расидааст. ин миллиардери амрикоӣ шумораи умумии пулҳои дар бонкааш $57 миллиардро ташкил медиҳад. даромади солонаи Ҷейм Волтон $10 миллиард мебошад. инчунин миллиардери амрикоӣ ба корҳои хайр ҳам машғул аст. аз он ҷумла бо оилааш дар яке аз мактабҳо барои иншоотҳо ва системаи мактабӣ $300 миллион сарф намудааст. ногуфта намонад, даромади ин миллиардери амрикоӣ дар як соат то $4 миллион дар бар мегирад. дӯстони азиз, шумо мехоҳед ки дар бораи наҳум миллионери дунё ба шумо маълумот диҳам? шумораи умумии пулҳои дар бонкааш чанд миллиард ва чанд миллион меистад ва ба чӣ кора аст? агар ба ин ҳама розӣ бошед, фикрҳои худро дар комментария нависед. ба канал обуна шудан ва ба дигарон тавсия доданро фаромӯш накунед.